дар давоми зиндагӣ мақсад барои кор даромадан барои ягон монеа эҷод накунад, ягон забон донистан. Аз ин сабаб мехоҳанд, ки фарзандонашон забонҳои зиёд донанд. Аз забон русӣ, англисӣ, асосан зиёдтар забони русӣ дар Тоҷикистон қобили амал аст, зеро ки мо мисол дар иттиҳоди шӯравӣ будем, дар гузашта дар ҳозира бошад, ҳамкориҳои мо бо Федератсияи Русия бештар аст. Аз ҳамин сабаб аст. Ман намедонам. аз он замоне ки дар тамоми ҷаҳон забони русӣ яке аз забонҳои муошират аст. оҳиста оҳиста забони тоҷикӣ агар каме ба забони форсӣ бо мерафт ё забони тоҷикӣ хубтар мешуд, мумкин забони тоҷикӣ ҳам ба ҳамо арша рафтад. ва дуюмин ки забони русӣ хуб аст. муошират фарзандони мо ба шаҳрҳои дигар мераванд, ба мамлакатҳои хориҷӣ мераванд. баъди олмонӣ ва англисӣ ин забони русӣ аст дар ҷаҳон. дидаисем ки бисёр туристҳои байналмилалӣ меоянд, сайёҳони брунмарзӣ мебиянд. аз ҳамин лиҳоз агар фарзандони мо чӣ қадар забондон бошад, ҳамон қадар давлати мо пеш меравад. Чунки фоидааш дида истодааст аз Россия, чӣ хел онҷо муҳоҷир мешаванд, инҷо ёрдами молиявӣ мекунанд. Масалан, таъсири педагогика чӣ қадар онҷо баланд аст. Инҷо муносибат, сифати кор, сифати гапзанӣ бо як забони хеле мураттаб, дарсҳои хеле пурсифат барои ҳамин падару модарон, ки реклама мекунанд мактабҳои русиро, додан мегиранд. агар дар мактабҳои тоҷикӣ мо чунин равия бисёртар, соатҳои русӣ бисёр монда шавад, англисӣ, арабӣ, форсӣ, французӣ, бигзор итолиявӣ, испанӣ, ҳеҷ кас дигар масалан бовар кунед реклама мешавад, дигар ҳеҷ кас намехоҳад ба мактабҳои русӣ ё ин ки ба дигар ҷо зад. Россия меран кор кунем, ки барам тайёр медунам бачаҳоя ки забони русия нақстар донанд. Ана бисёри бачаҳо меран забони русия намедонанд, мушкилӣ мекашанд. мактабҳои тоҷикӣ мумкин дарсӣ суштар бошад аз ҷиҳати чӣ мегӯям илм. Жизнь требует. Поэтому в дальнейшем русский язык тоже нужен всем. ширкатҳои ташкил шуда бисёртар мехоҳанд ки ҳамин одамо ба забони русӣ бисёртар русиро ё ки забони англисиро настар кунанд, фаҳмиш бошад, ё ки аз ҳамин Торкистон ки баромаданд бисёрш бисёртар муҳоҷирати меҳнатӣ ба дигар давлатҳо мераванд. бояд ҳамун забони русиро надонад ва забони тоҷикӣ дигар ҷо кор кардан. ман фикр мекунам ки бисёртар ҳамин чиаш ҳамин асосаш дар ҳамин аст, ки бисёртар дар Тоҷикистон ҷои кор камтар ки ҳастак, муҳоҷирати меҳнатӣ мешаванд, забони русиро надонанд чӣ қадар онҷо кор мекунанд. ё ки агар ба шарте ки мешавад ки ширкатҳое ҳастанд ки дар ин Тоҷикистон бисёраш ҳамин забони англисиро агар русиро надонӣ қабул намекунад. тоҷикӣ фақат ҳамин Тоҷикистони мода. хай русӣ бо бисёр ҷода мешавад. вале ама ҳеҷа кор нест, Россия мераванд, ҳамаҷа бояд забони русиро нақстар бидонанд. тоҷикӣ масалан дар Тоҷикистони худ мо мекунем. дар дигар ҷоҳо вай карда наметавонанд. метавонанд ҳамон забони русиро дар мактабҳои тоҷикӣ ҳам ёд гиранд. албатта наметавонем, ки ба ҳар ҳол чӣ хел ки набошад, ҳозир мо ҳаматарафа мактабҳои олӣ муаллимои русӣ мебароранд. не ки ба ҳар ҳол чӣ хеле ки набошад, чӣ хеле ки забони русӣ, муаллимони русӣ ки россиян ҳастанд масалан ва ё бештар хубтар мефаҳмонанд, чем айқидон.